риёсати вазорати корҳои дохилияи Русияи Якутская 7 гумонбаршаванда аз ҷумла як зодаи Тоҷикистонро таҳти ҷустуҷӯи федералӣ қарор додааст. бино ба иттилоияи полиси Якутск, Қодирзода Хуршеди Сафарбек соли таваллудаш 1991 зодаи шаҳри Роғуни Тоҷикистон аз додгоҳ ферор кардааст. бино ба маълумоти полиси Якутск, Хуршеди Сафарбек бар асоси моддаи 134 кодекси ҷиноятии Русия ба алоқаи ҷинсӣ ё дигар кирдорҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта бо ноболиғи то синни 16 гумонбар мешавад. ба ӯ бар асоси моддаи 134 кодекси ҷиноятии Русия ҳамчун ҷазо то 480 соат корҳои маҷбурӣ ё то 4 соли корҳои ислоҳӣ ва ё то 4 соли ҳукми зиндон таъдид мекунад. полиси Якутске ҳамчунин зодаи Ингушистон Тимирзаев Бадриддинро барои даст доштан дар қочоқи маводи мухаддир, Муҳаммад Бобур Азимҷонов ва Иброҳимҷон Маҳмадқодиров зодагони Қирғизистонро барои сохтакории ҳуҷҷатҳо як қонуншикании роиҷ дар байни муҳоҷирон ҷустуҷӯ мекунад. боз як шаҳрванди Қирғизистон Ҳоҷи Маҳмадҷонов барои рондани мошин дар ҳолати мастӣ таҳти ҷустуҷӯи федералӣ қарор дода шудааст. дар рӯйхат ду сокини маҳаллӣ низ ҳастанд. бино ба хадамоти федералии зиндонҳои Русия то 1 январи соли 2021 дар зиндонҳои ин кишвар қариб 7000 зодаи Тоҷикистон ҳадои ҳукм мекунанд ва тақрибан 1200 зодаи дигари Тоҷикистон таҳти тафтиш дар боздоштгоҳҳои Русия қарор доштанд.